нашри сеюми барномаи дар Толор аст. Имрӯз тасмим гирифтем ки бо яке аз бонуи пурҳунар, бонуи санъати тоҷик Гулдона Алиёрзода ҳамсӯҳбат бошем ва ин толори Парвиз Собиров аст ки чанде пеш дари худро барои тамоми варзишгарони кишвар боз кардааст ва ҳамзамон метавон гуфт ки ҳар нафаре ки мехоҳад бадани худро зебо созад ва ба машқ пардозад метавонад аз ҳамин толор дида намояд. خب سلام. аллакай маълум аст ки масалан варзишгар аст, ба варзиш машғул аст. хуш омадед ба барномаи дар Толор. ин қисмати сеюми барномаи дар Толор аст ва яъне пеши худ мақсад гузоштем ки бо шумо яъне як рӯзи варзиши шуморо сабт кунем. зинда бошен. хушҳол ҳастам ки даъват кардем. як рӯзи варзиши шумо чун ба Толор мебинед аз чӣ сар мешавад? Давидан а? Берем пас давиданӣ. тайёре шумо? мақсади омадани Толортон дар чист? мақсади омадани Толор ҳар як шахс бояд саломатии худро нигоҳ кунад. инсон бояд бисёр дар варзиш машғул шавад, барое ки варзиш ба саломатии инсон фоидавор аст. санъат ва варзишро чӣ гуна мешуморед шумо? санъат ҷои худро дорад, варзиш ҷои худро дорад. санъат ин орзуи кӯдакӣ, ай хурдсолӣ. варзиш ҳам айёри саломатӣ орзуи беҳтарини ман аст. дар кадом толорҳо тамрин мекунед шумо? то ин даме ки ин толори яъне зебои Парвиз Собиров дари худро боз кард, шумо дар кадом толорҳо машқварзӣ мекардед? толорҳои тоҷварз, сипар бо 46 3 метр ҷойгир аст. чанде пеш бо яке аз мураббиёни шинохтаи тоҷик ва ҳамзамон яке аз варзишгарони муваффақи кишвар Суроб Ғафуров як барномае ҳам доштем ки дар яъне бадансозӣ ва имрӯз он кас ба толори зебои Парвиз Собиров омаданд ҳамчун мураббӣ ки ҳамин гуна як варзишгаронро яъне дарс медиҳанд. Гулдона тӯли чанд аст ки дар ҳамин толор машқ мекунад? тӯли як 3 ҳафта 4 ҳафта мешавад ки омада машқи бадан тамрин мекунам. ҳаракатҳоро хуб иҷро мекунам. дар оянда ният дорам ки камтар вазниша партояд, ҳайкали хуб бисозем, бадани хуб тайёр кунем. яъне дар ин вазни яъне ки эндоморф, мезоморф ва мегаморф дар хотири маст ай барномо ин кас ба кадом амо шакли бадан яъне ки вай мешавад? дар ин бадан ҳам эндоморф аст, ҳам мезоморф аст, ҳам эктоморф аст. хоб эктоморф камтар мақсад болои бадан шонаҳо халоб аст. эндоморф инҷоҳо фарбе аст. хоб инҷоҳо дорад. мезоморф дар камтар мушаки бадан дорад. ҳамин ҳаракатро иҷро мекунем мо ки ҳамаш яхел шавад. бадан овани бадан чарбиёи бадан нест шавад, мушаки бадан сахт шавад, ҳаҷм гирад. фаҳмо. ҳамин ҳаракатҳоро мо иҷро мекунем албатта ки зеша партояд. ягон бор фикр кардаги ҳастем ки масалан ман бояд ягон варзишгар мешудам ё ки ягон бор фикр намест сароянда шиданам боварӣ надоштам ки ман сароянда мешавам. дар деҳот калон шудем. ин ҳамаш тақдири насиб аст. чун аз деҳот гуфтед, аз кадом минтақа шумо? абдураҳмони ҷомида таваллуд шудам. ёвонда хона кардам, зиндагӣ кардам я 10 сол. ҳозир бошад 5 сол мешавад дар Душанбе. хона дорам дар Душанбе. шаҳрванди пойтахт будам. орзуи ман орзуи деринам буд. худованд ба орзуи деринам расид. ҳар як инсон мехоҳад ки шаҳрванди пойтахти азизам шавад. тӯи ҳар ҷо ҳар хелае. баъд аз бисёр оилаи камбизоват ниёзмандо занг мезанад ки мегӯяд ки ман оилаи камбизоват ҳастам, мехоҳам шуморо биёрам. мо худи шумо мегӯям ки ягон сум шумо дар кор нестам. ман ансамбл қатъи газел қатъи мерам.
کمی باشه با دست مرا سفید میکنن یگون جدا نیست که سم نداده باشه که من نرخ بلندم قطع نمیرم نرخ رو نمیگذارم نه چند میرم کم بزرد ولی مینیمالی چند سوم نمیرش بود خم در شهر ده 4000 سومون 3000 سومون 4000 سوم بین چند نفر ده تقسیم شد 8 تا 9 تا 9 نفر 9 نفر شما چند سومشون میگیرید همین 200 سومون و همو را برکت چخدا بوده یه خلطو است 1000 سوم میمونه یه خلطو است 200 سوم میمونه یه خلطو است قریب 2000 سومون اکسم رستخواد میکنم یکی فقط خداوند برکت چه بده تمام چند پیش گفتین که در برنامه نوبتی باید فرزانه خورشید اشتراک کنه بله میخوام که در همه ورزشگاه دیگه صنعتکارا سراینده ها را هم فعالیت کنین که ورزش برای سلامتی انسان مهم است مقصدم همین است که مثلا در یک برنامه مثلا می شود که یک ورزشگر دعوت کنیم و در برنامه نوبتی باشد یگان سراینده رو خب با فکر شما باید در برنامه نوبتی بغیر از اونه که مثلا باید ورزشگرش اشتراک کنه سراینده کی را دعوت کنیم میخوام بعد برنامه ما فرزانه خورشید رو به این تالار زیبا دعوت کنیم یگان رابطه دوستی داریم با فرزانه خورشید نه رابطه دوستی ندارم سالهای 2002 بود میخوند تلویزیون من بسیار مخلص اشهدی فرزانه خورشید بودم آرزو داشتم که منم رنگ فرزانه خورشید صنعتکار شوم مخلصش بدم هستم تا حاضر باوری دارم که فرزانه خورشید با ورزش مشغول است ورزش رو بسیار دوست می‌دارم خب این خواهش شما را البته که فرزانه خورشید الکی احتمال می‌رود که می‌بیند و انتخاب و یا که روزگی دادن در دست خود اون کس است و هر کسی که می‌خواهد بیاید در برنامه اشتراک کند ما به یگان چون و چرا نفران رو قبول میکنیم و با آنها یک روز ورزشی آنها رو یعنی میگذرانیم خب مقصد امروز برنامه در اون است که ما اون مشقایی که شما همه روزه یعنی میگذراندین ما او خیلی نمیگذرانیم امروز باید کمی آهسته یعنی صحبت کرده از همون فعالیت شما و از همون یکی از نگفته هایی که در زندگی دارید امو را میگین برای مخلصایی که مثلا شما را بار یک میبینند و یا اینکه دیدند و همون نگفته هایی که دارید امو را نشنیده باشند امروز در این برنامه بگین از ایرا از کار میمونیم و میرویم در دیگر تجهیزات ها یعنی قوه سنجی میکنیم خیر گفتین چقدر مبلغ خیر میکنین در یک ماه و اینکه در یک سال با اویلای کم بیزدوات مرالکای چند کس سالی زنگ زدگی ما هم خیلی کم بیزدوات هستیم نه بیاین خیلی سومش نمیگین برای خدا میکنم خیر برای سر رولده چنبرک ماشین بسیار میشینم یک تا فرزند تلبیدگی دارم پدر مادر اینوالید دارم گفتین که مثلا کسلی همو سیل شده بعد بخیر ایو خیوزی ساز شید بردم در خانهش پیش فرزند آیلش سپاریدم خرسان شدن خانه هم ریمان نداره و دلم نمیشه خانه هم ریمان کنم لیکن میگم که دعای همه است که نفس میکشیم آزاد میگردیم من نمیخوام که در سیامکا کنم خیری کدگی من نشان بودم مردم ده بسیارش نمیخوام میگه که خیر کنی از برای خدا خیر کن ما نمیخوایم که ما را مردم بینه خب سیامکا گفتین یعنی که یوتیوب در نظر داری یوتیوب دا از یوتیوب چقدر مبلغ به دست میگیری از یوتیوب یگون مبلغ نمیارم به دست کانال یعنی همین قدر مهنتایی که میکنیم مثلا همون ثبتایی که میشود مثل کلیپ تون یا که یگون برنامه اشتراک میکنید او مبلغ را کی میگیرن او فقط برای یعنی مردم میکنه شما برای مردم میکنم کدامی که ثبت میکنه همون کانال خودش رو میپرده که نقشه کدگی نیستین که مثلا کی باید نقشه است که یک کانال خود را بکشم همون وقت ندارم بعد من خیلی کارهای اینترنتی رو قصوص نمیفهم پیش بردن نمیتونم اینستاگرام هم نداره اینستاگرام دارم یک ماه ده یه بار میدرم یک هفته ده یه بار میدرم وقت
таҷрибаи корӣ надорам қати ҳамин интернет чизо. бе машқа бас мекунем ами суҳбат мекунем имрӯз бигзор машқ кам шаваду суҳбат бештар бошад. хуб мо фаҳмидем ки мисол дар ҳамин толор машқ ва тамрин мекунем. чанде пеш гуфтем ки масалан ман инстаграм подписчикои зиёд ҳам надорам да яъне сомонаҳои иҷтимоиро қадар хуб намефаҳмам, лекин ман дар як нашри кадом як барнома буд ва яки дар кадом як блогер буд дида будам ки шумо дар онҷо дашном кардастед. аммо дашном ба кӣ буд, ба кадом хотир буд? барои дашном кардагим аз ҳамаи ай ватан берун дохили ватан кадоме оинаи ниёбонваро тамошо мекунанд аввал узр бахшиши зиёд мепурсам ки ман дашном кардам. мегӯянд ки ғазаб биёя ақл ай бадани одам мегиреза. ғазаб биёя мегӯянд бародарро корча мезанад. ғазаб ма овард мегӯяд ки ту чӣ ба сатр дошти ҳозир сатрра партофтаӣ бо прамои эфирда гап задисти гуфта. ман гуфтам ки қаҳрам кард сатр карда гуфтан бисёр бад сатр мегӯем гуфта барои ҳам дашном кардам. баъд мардум мегӯяд ки дер медироя канали худаш нестай ягон чӣ ба менависад. як ҳафта мара як аз ҳамкоромон ба номи убайд як ҳафтада 1200 зиёдтар подписчик пайдо кардам. ман ҳамин чиза пеш намебарам. агар пеш барам мумкин як моҳда ай 20 мумкин бигзара. яъне рафту агар муваффақият дар инстаграму дар ютуб шуд, яъне рекламаҳо ки бештар ҷамъ шудану вай шудан, амура маблағҳоро ба ки ҷо яъне гуфтем ба оилаҳои камбизоат як аккаунта пайдо кардагим ба фикрам 1300 подписчик дорад. не якта инстаграм дорум 2008 инстаграм подписчиком. баъд бисёр одамо кушодаги айнома кушодаги ӯе ки рақамҳои худтона мондагиянд ӯ айшон нест яъне ки не рақамҳои мара мондаи айма нест. мара занг мезанам интернетта мега ки не рақамҳо аймая инстаграм айма нест. инстаграм айшон нест яъне ки вай аслии шумо чӣ ном дорад? аслии ма қати шабнами сурайё сурат гирифтагӣ 1 2 3 4 5 басе. ман фикр мекунам 5 таи клипотона чанс меда монтаж мекунед? чанс да масалан сабт мекунам? клипома 200-300 $300 мекунам. ҳозир вай шудаги ки ҳамқа осон шудаги барои ман мегӯяд ки клипа сёмка кардан метавонам канали хитопартоӣ мара ҳаққи 1000 сума 1500 сума мети ман монтаж карда даст медам. агар гӯё ки не ягон сум наметавонам ман шуморо сёмка мекунам худам монтаж мекунам худам дар канали худам мепартам мегӯяд ва ман мегӯям ки ман канал надорам ҳамин сёмка клипа барномаи чизе сёмка ки ба канали худам партам. чандин маротиба дар чандин барномаҳо иштирок кардагед. хуб ягон сирре буд дар дунҷел ки ҳамро нагуфтед? ҳаёт одам бисёр ногуфтаҳо аст. ҳамаша гуфта намешавад. фаҳмо мо бигӯем ки кофтуков намекунем. мо ҳамаи ҳаёт кусок гирифтем. яъне қисматоша гирифтем гуфтем. агар ҳамаша бигӯем мумкин кинои пулот алендар шавад. ана як чиз дигар 10 комментарие ки ҳамавақт дар хотири шумо мемонад кадом аст? шумо дар либоси миллии тоҷикӣ мезеба нумол мезеба ҳамин либосатро алиш наку ҳамин санъатта пеш мебарӣ намебарӣ кори хитай ҳамин нумоли сарта қатъи куртаи миллии тоҷикита фаромӯш наку мега анами дар ёдам ҳастай гапҳо қабе ҳастай ки мара мега ки ваъдахилоф ту дурӯғгӯ ту гуфтӣ ки қавл додӣ ки санъатам мепартом. баъд санъаткор шиданам кори мушкилай қиynай
санъатро партофтанам кори мушкилаи қине. аз кӯдакӣ аз хурдсолӣ яъне ки мехостед ки ба сарварнагӣ машғул шавед ҳамихел бале ҳамун орзуҳо ба фикри шумо амалӣ гаштанд орзуҳо одамзод орзуҳои бисёр дорад. ман аз худованди пок чизеро орзу кардам, ҳама орзу мурод мақсадам расидан. иншоалло умед дорам то зинда ҳастам, худованд чанд қи умр додааст, боварӣ дорам ки дар орзуам мерасам. устози аввалини ман ҳамун тухтамурод одинаев 8 комментарие ки мега ки очаи ту бумбара ҳамин хеле фарзанд ба дунё овардаи кушки тура намезои ҳамин очаи чӣ гуноҳ дорад, отаи ма чӣ гуноҳ дорад? фарзандат ба дунё меёрӣ, феъл рафторш хат намеёрӣ. хе падари модари ма ягон гуноҳ надорад. чизе мега мара хидмат бигӯям. яъне ки аз ҳамин 10 комментария ба шумо яъне ки доим дар фикртон давр мезана ҳамун дашномаи мардум. хуб аз ҳамун хубиш танҳо яктаран ки ҳамун бояд либоси миллӣ ёки ба падари шумо раҳмат ки мисолан михел либосҳои миллӣ райбар намекунед намихел мо аллакай ҳунари шумо яъне ки огаҳ ҳастем. як барнома буд бо ҳафизабону ман дар хона мо дар ҷоя ӯ барномаро тамошо кардем. аллакай аз ҳунари шумо огаҳ ҳастем ки чӣ гуна шумо дар хона хонадорӣ мекунед, хонатона масалан яъне нигоҳбон мекунед. хуб ягон кори ма сохта нест. ба худо қасам мехӯрам, тамошобинон ҳам якам шумо да қасам хӯрисам ки ман ҳамин кори нардакиро мекунам, ҳамин чизи вайронаро соз мекунам, розетка бо ҳамин термикс типа нафар чизорам соз мекунам. бо мошинем ягон маслааш, ягон калоткиш, ягон ҷош айброра бо мефаҳмам. бо ҳамун масла об бошам алиш кардан метавонам. мошинам гуҷош вайрон шава, аллакай усто шидаги мефаҳам гуҷош вайронай, устода мерам ки ин ҳамин ҷош вайронай, мега ки ту чӣ хеле ту духтаре, мега зани чӣ хел фаҳмиди ки ҳамхел. мегӯям ки ман медонам ремонти мошинам кандагӣ буд. як солҳои 2007 буд, ремонтиш кандагӣ буд. дилам да ман намедонист ки ремонтиш кандагӣ дилам дара, гуфтем ки бӯи резин омад, ҳамира намедонист ки мошин ремонт дорад, ҳамин ремонтиш канда чӣ балам хеле чира намекаша. иш омад заҷиганиш сӯхтае, и шофёр омад намечиш сӯхтае. ҳамин худованд дар дилам дохт ки ҳамира ремонтиш кандагие. рафтам усто овардам, устора гуфтам ки тараф исто кунем ремонти мошини кандагие. ремонт овардем, опел доштам ва ҳама хенавака ремонтиш кандагие. ҳозир чӣ мошин доред? ҳозир лексус. дар охири барнома, дар анҷоми барнома чӣ таманниёт ба мухлисон доред ва чӣ ба худ гирифтед аз ҳамин барнома? ҳар як барнома эҳсосоти худро дорад. ман ҳамаи барнома қатра гирифтаистам, аллакай ҷамъ шидистем. барнома барои ман бисёр писанд омад. мехоҳам ки ин барнома агар маъқул писанди тамошобинон бошад, дар комментариҳо саволҳои худашро бинависанд ки кадом санъаткор, кадом варзишгоро бояд даъват кунад. варзиш барои саломатии инсон ҳатман фоидаовар аст. маро диде ман камтар хароб шидам. 69 кило, қариб 70 кило будам. озимат варзиш қатъи машғул ҳастам. озимат 53 килоем. 53 кило. хуб дар барномаи навбатӣ киро мехостем дидан? мехоҳам ки ҳатман фарзонаи хуршедро даъват кунед. орзуи ман ҳамин аст. боварӣ дорам ки фарзонаи хуршед рад намекунад. худаш духтари санъатдӯст, варзишдӯста. боварӣ дорам ки меояд. дар охир ба ҳамон нафарое ки ба шумо масалан дар комментҳо ва ҳамон гапҳои қабеҳе ки менависанд, ба ҳамон нафарҳо чӣ гуфтанед? қабеҳ менависанд, гапҳои хуб менависанд. ман ягон дешикастаам нестам. солҳое ки нав дар санъат 2009 2010
дар санъат қадам гузошта будам. У вақтҳо ман бисёр дилшикаста мешудам, яъне пага санъата мепартовам, пагаи дигар санъата мепартовам. Ҳамин дарамда 11 сол сифарӣ шид. Ман уже аллакай омӯхта шудам, дар комментариҳои бади хуб одат кардам. ба ман муҳим нест пишти комментариҳо бугардам байкунам. Шумо савол додин, дар саволи шумо ҷавоб гардондам. Ягон одамизод бегуноҳ нест, кунҷиков кардан дар кор нест. Ҳамаи одамизод гуноҳ дорад. Ҳар кас гуноҳи худаш ҷавоб медиҳад. чӣ одами бадем, чӣ одами хубем, чӣ хайрхоҳем, чӣ хайр намекунем, дурӯғгӯем ёки ростгӯем, фақат худованд медонад, худованди пок медонад. худаш ҷазоша медиҳад. ҳар чӣ дилам хост ҳамон мекунам, душманамро ба хок яксон мекунам. тӯҳмату ғайбат накунед одамон, дар ҷаҳон ҳеҷ кас намондааст ҷовидон. дар ҷаҳон ҳеҷ кас ҷовидон намемонад. гунаҳгорам меравад, бегуноҳам меравад. баъд ҳамин хел боварӣ дорам ки одамои серкор, одамои олӣ ай пишти комментариам наменависанд. ҳамин бекор шудӣ менависӣ. бале, яъне ки ҳамон нафаре ки ҳар гапҳои қабеҳу менависанд, ман боварӣ дорам ки ӯ бекоранд. хоб ин нашри сеюми барномаи дар толор буд бо бону гулдона алиёрзода ки дар толори варзиши Парвиз Собиров гузашт ва он нафарам аллакай қайд карданд ки бояд ки дар барномаи навбатӣ иштирок кунад. Фарзонаи Хуршед, оло ки моро агар тамошо карда истода бошад, интихоб дар дасти шумост. Пешниҳод аз Гулдона аст, интихоб танҳо дар дасти шумост. Ин толори Парвиз Собиров аст ки чанде пеш дари худро барои тамоми варзишгарон ва санъаткорон боз карда буд. боқӣ сарбаланд бошед. Нашри сеюми барнома буд. бо шумо ман Шаҳобиддин Ятимов ва Гулдона Алиёрзода. зинда бошед азизони дилам. меҳри ҳамаи шумо, гапу гапчаи шумо дар дили ман ҷо аст, ҷо мемонад. ҳамаи шуморо дӯст медорам. агар дар барнома чӣ камбудиё бошад ва ё ки ягон пешниҳодҳо дошта бошем, метавонед дар коммент нависед ки ҳамон чӣ гуна мехоҳем дидан. хоб дар нақшаҳо ҳаст ки мо бо мардон, яъне ҳамон варзишгароне ки ҳастанд, яъне хоб варзишгар бошад, хо санъаткор бошад ки дар ҳамин толор машқ мекунад, он як чанд усулҳо ва ё ки чанд шартҳое аст ки он нафарҳо бояд аз уҳдаи он кор бароянд. ин сеюм барномаи мо буд бо бонуи зебо Гулдона Алиёрзода. мо натавонистем ки ба он кас ягон шарте гузорем. хоб агар шартгузорӣ бошад, аз ин ба баъд сар мешавад ва ҳар касе ки дар ин барнома иштирок мекунад ба шартҳои мо бояд тайёр бошад. зинда бошед дӯстони азиз. саломатии шумо саломатии мо аст. ободии шумо ободии мо аст. шумо набошед мо ҳечем. зинда бошед.